ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва таъала баракот. Бародарони азиз, хоҳарони меҳрабон, аз ҳама шумо хоҳишам ин аст ки наворо бо пуррагӣ тамошо кунед, зеро ин иттилоъ аз Исфарамарз аз дӯстон равон карда шуд. Мегӯянд дирӯз 1 соат қабл ҷанозаи 8 нафар шаҳидро хондем. Наворе ки шумо дидистед, дар ин ҷо ҷанозаи 8 нафар шаҳидро хонданд. аз як оила 6 нафар, 2 зан бо 3 кӯдак ва модари хонадон. дар қатори ин хонавода як сарбоз ва як нафари дигар. исми шаҳидоне ки аз як оила ҳастанд: сардори оила Файзова Муҳайёхон 21 марти соли 1969 ба дунё омада буд. келини хонадон Баҳромзода Дилноза 31 марти соли 1993 ба дунё омада буд. келини хонадон Уктамзода Садоқат 20 марти соли 1997 ба дунё омада буд. наберааш Амриддинзода Асмоахон 11 июли соли 2016 ба дунё омада буд. боз як набераи дигараш Илҳомзода Имрон 5 декабри соли 2017 ба дунё омада буд. ва як кӯдак ки дар батни келини ин хонадон Уктамзода Садоқат буд, бояд баъд аз 1.5 моҳ таваллуд мешуд ва он ҳам ба қатори ҳамон шаҳидон шуд. худованд бар аҳлу оилаи ин оилае ки барои ватан аз дасти душманҳои ватан дунёро тарк карданд сабри ҷамил ва бар гузаштагон раҳмати Аллоҳро ва ҷаннати мусаффоро хоҳон ҳастем.